салом дӯстони азиз, боварӣ дорам барои шумо ҳам чунин мушкил пеш омадааст. Вақте аз WhatsApp ба ягон шахс паёме менависеду баъд аз он онро пок мекунед, чунин аломат дар шумо ва ба он касе ки онро равон карда будед пайдо мешавад ва шояд бароятон ин маъқул набошад. Рафтем барои омӯзиш. Барои ин кор дар рӯи расм ё профайл мезанем ва баъд дар поён дар рӯи паёмҳои муддатдор як бор зер мекунем ва баъд аз он ба аломати рӯшан, дар он ҷо ду аломат аст, аломати рӯшан ва ё хомӯш. Мо аломати рӯшанро интихоб мекунем, тугмачаро мегузорем ва бо рӯшан кардани ин аломат паёмҳои шумо баъд аз 7 рӯз ба сурати автоматӣ пок мешавад ва ба он шахсе ки паёмро шумо равон кардед, аз ӯ ҳам баъд аз 7 рӯз пок мегардад. Бо рӯшан кардани ин аломат амнияти паёмҳои WhatsApp-и худатонро ҳифз мекунед ва дӯстони шумо скриншот ё паёмҳоятонро бознашр карда наметавонанд. Бо ҳамин кор метавонед амнияти паёмҳои худро ҳифз кунед. Боқӣ Худо нигаҳдор.